ҷасади ҳувайдо духтараки 5 солаи тоҷикро ки дар вилояти Москав таҷовузи ҷинсӣ ва кушта шуд, дар зодгоҳаш дар шаҳри Кӯлоб дафн карданд. даҳҳо нафар аз хешовандону ҳамсояҳо дар маросими дафни ҳувайдо тиллозодаи номурод ширкат доштанд. ҳувайдоро дар канори гури бобову бибии падариаш дар оромгоҳи маҳалли зисташон ба хок супурданд. 4 рӯз пеш ҳувайдо дар ҳамин майдонча бозӣ мекард. дар 3 соли зиндагиаш дар ин маҳалла духтараки дӯстрӯи муҳоҷир бо ширинзабонӣ ва чолокиаш писанди сокинони маҳаллӣ гардида буд. ӯ дари маро мекуфту мегуфт: бибиҷон, ман ба меҳмонӣ омадам. ман ӯро ба хона медаровардам, чой менӯшид, қанд ва ҳар чизе ки дар хона буд ба ӯ медодам. баъдан ман ӯро мегирифтаму мебурдам назди модараш, то ки накӯбад. афсӯс, он вақт ман дар хона набудам. ин чӣ хел шуд? ҳеҷ имкон надорад. ӯ аз ҳамин майдончаи кӯдакона берун намерафт. ҳувайдо рӯзи душанбе аз назди маҳалли зисташон ғайб зад. падару модар, сокинони маҳалла, кормандони пулис ва ихтиёриён ба ҷустуҷӯи ӯ пардохтанд. дирӯз аз кумитаи тафтишотӣ занг зада гуфтанд ки ин масъаларо зери назорати ҷиддӣ қарор доданд. гурӯҳи зудамал шабонарӯзӣ кор карда истодааст. мо намояндагони ҷамъияти тоҷиконро бо онҳо шинос кардем ва онҳо ҳамеша дар алоқа буданд. муфаттишон соати 4 рӯзи дигар хабар доданд ки ҷасади ҳувайдоро дар канори роҳи оҳан пайдо карданд. дар замини серпухово ҳодисаи ғайриинсонӣ рух дод. дар ин бино ҳама мисли як оила зиндагӣ мекунанд. ин аз ману он аз ту намегӯянд. инҷо тамоман миллатгароӣ нест. пулис ба ҳайси гумонбар дар ин ҳодиса Александр Сёмини 28 соларо дастгир кард. нафаре ки сокинони маҳаллӣ ҳам аз ӯ гумонбар буданд. як соли пеш ӯ қариб духтари ҳамсояро таҷовуз мекард. модари он духтар ба додситонӣ ва шӯъбаи тафтишотӣ ариза навишт, вале касе ба додаш нарасид. падалната қапид ба бечора ҳамсоя мега амира мега бира дар шавӣ ки участкаи роӣ кард. мо гуфтем бибрем хебрем дар шавинем мора гардон гу мушмуда мумкин нест аги чумо дичкане гу участкаи қатиан милисия дига шавус ра у падалнат ӯра фреб кард ки гуфта кали тама фромӯш кардам дар хонаи дигари сарш додам. додгоҳи шаҳри сербхово амр дод ки Александр Сёмин муттаҳам ба таҷовуз ва қатли духтари 5 солаи тоҷик барои 2 моҳ дар боздошт бимонад, зеро барои атрофиён хатар дорад. падари ҳувайдо як ҳафта баъд ба Русия бармегардад ва талош мекунад то омили қатли бераҳмонаи духтараш шадидан муҷозот шавад.